Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, бародарон ва хоҳарони азиз. Як бародари мо бар мо сол ирсол кардааст. Якум аз он ай иқомат чӣ фарқ дорад? Дуюм дар кадом ҳолат иқомат мегӯянд ва дар кадом ҳолат аз он? Пеш аз 5 вақт намоз рӯз аз он гуфтан ҳатмӣ аст ё не? Ҳамин саволҳое ки ҳозир бародари мо бар мо ирсол кардааст дар китоби Ҳашру Таҳтавӣ ки шарҳе дар китоби Марақил Фалаҳ меравад, мегӯяд ки суннат аз он хондан ин суннат аст. Барои кадом намозҳо? Барои 5 намозе ки мо дар рӯз мехонем. Иқомат гуфтан ин суннати муаккада аст. Фарқ надорад ин намозҳои панҷгонае ки мо мехонем дар як рӯз дар масҷид аст ав мунфаридан, ё дар хона бошад, ё дар сафар бошад, ё қазоӣ хонда бошад. Дар ҳама гуна суннат аст ки мо аз онро бихонем. Агар одам тоқа бошад, бифулаятин фа инна юсалли халфу ҷунду мин ҷунудиллаҳ. Агар одам тоқа намоз хонад, аз он гӯяд, иқомат гӯяд, аз қафои вай аскарҳое ки аскарҳои Худои таоло намоз мехонанд. Ин барои мардо ҳаст ва барои занҳо аз он гуфтан, иқомат гуфтан кароҳият дорад. Худо бар ҳамаи мо кӯмак кунад ва алҳамдулиллаҳи раббил аламин.